ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар 32-ум микрорайон ҷойгир аст. Аз ин тараф 33-ум микрорайон Бозорчашм, аз ин тараф бошад бозорчаи 32-ум микрорайон ва Калсивой. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмаи истихоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истихоматӣ ва бинои истихоматӣ аз 4 ошина иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошинаш ҷойгир аст. Мана ҳамин трезор мебошад дӯстони азиз ва дар назди хона чӣ хеле мебинед? Боғчаи кӯдакона. На танҳо боғчаи кӯдакона, балки мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи 32, бозорчаи 33 ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Ворид мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Се хонага мебошад бо масоҳати 66 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. Бинои открития лестница, панелни дом, хона бо ҳамаи чизо чораш фурӯхта мешавад аз беғарзӣ. Мана ҳамин телевизор ва мошини аҷумашӯи дигар. Ҳама чизҳояш меистад. Хонаи мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона прихожа мебошад. Роҳраваз дӯстони азиз, дар инҷо ошхона, дар инҷо бошад боз се ҳуҷраи дигар ва ҳоҷатхона бо ҳамому кладовка дӯстони азиз. Боз дӯстони гиромӣ, дар таги поли даромадгоҳ коридорда боз тагхонаам ҳаст дӯстони азиз. Отопление часпондагӣ, ҳама батареё часпондагӣ дӯстони азиз, отопление ҳаст. Шурӯъ мекунем аз ошхона. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. дар инҷо ҳамом, дар инҷо бошад ҳоҷатхона. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар инҷо кладовка аст дӯстони азиз. ба ҳазур метавонед чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ҳама трезои хона панҷара кардагӣ. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. сабти хона ба анҷом расид. Акнун гап мезанем оиди нарх. Нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.